ҳаматон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Автоқарор бародаро. Имрӯз шуморо аз нарху-навои мошин болдори хуҷанд бохабар ҳастем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем бародаро. Ина бародаро маъмад Lexus GS соли 2008 мотори 3 бензини бародаро. Мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Маъмад вақти балон диск на бародаро 4 дараш без ключой даст. Маъмад ҳолати салони мошин 4 электропакет, памяти сиденишам будааст. Сидени лифт, коробка автомат, монитор дора бародаро, салоно кожа, люк дорад, потолоки сиёҳ. ҳолати салони тафои мошин бародаро маъмад. Ду тарафа бародаро памяти сидениш будааст. нарха бошад бародаро 85000 сом. мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот 92 901 64 64 97 298 75 75 бародаро занг мезанед. ина бародаро маъмад Mercedes 210 кузов соли 2001 мотори 3.2 бензини бародаро. мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. вақти балон диск нав бародаро. ҳолати салони мошин бародаро маъмад. коробкаш автомат, салоно сидени кожа, люк дора бародаро. пробегаи 258000. ҳолати салони тафои мошин. нарха бошад бародаро 100000 сом тасиам. мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот 92 919 43 бародаро занг мезанед. ина бародаро маъмад Honda Servi соли 2006 мотори 2.4 бензини бародаро. мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. мошин вагон будааст. вақти балон диск нав бародаро 4 электропакет маъмад. коробкаш автомат, салоно кожа, люк дора бародаро. мошин тозая. ҳолати салони мошин. нарх чандтаси? нарха бошад бародаро 110000 сом. мошин боз савдо мешавад. рақамои телефон барои маълумот 92 920 0096 на бародаро. агар ки маъқул шуд ба ин номеро занг мезанед. мошин боз савдо мешавад. марҳамат. ина бародаро маъмад BMW E90 тройка бародаро соли 2011 мотори 2 турбо бародаро дизел. мошин авзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. вақти балон диск бародаро 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно кожа бародаро, люк дорад, монитор, старт стоп, сидени лифт, памяти сидени. ҳолати салони тафои мошин бародаро.
нархша бародаро 93000 сом гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 50 121 8200 бародаро занг мезанед. бародаро маълумот Toyota Mark X соли 2012 мотори 2.4 бензина бензини холӣ бародаро мошин ҳавзон мекунем хушра нигоҳ кунед. ҳолатҳои балон диск маълумот дута дараш бес контрол дасту бародаро 4 электропакет мультирул коробка автомат салоно кожа бародаро сиденё лифт ҳолати салони мошин маълумот پولا کی میکاخه؟ ماشین سرستا برادر منیتور دارد نرخ چند بکو 110,000 معامله شد. نرخ باشد برادر 110,000 سوم ماشین باز سودا میشود. رقم تلفن برای معلومات 92 937 937 85 85 37 زنگ میزنیم برادر مرحمت. اینه برادر مرحمت تراکتور یانمان دستنامش مرحمت ابزار میکنیم برادر 3 سیلندر قوی اسبش 22 گفتم چند؟ 24 تا 24 قوی باس Dokument şamay mı ki ne? Dokument şamay mı? Ne? Narkaş yaksı düşan fid ne? Narkaş yaksı daha zor sondas var olarım. İlaççı? üstünde koyar. Yaksı 3 kilo zor son bisine kuvveyi asbıdas. Ne var olarım arama. Ama John Deere. John Deere das numar. Ne? Karokaş avtomat das. Trebegay 19,000. Ne bine bağlı خونده قفوش بینه دکمنتاش بود است برادر آخه یا با چی میکنیم سال 2020 29,000 لشدی سیلا номери телефон бародаро агар харидор бошед агар 92 851 01 10 харидор бошед бародаро занг мезанед неякта дига ҳай инам нархаш 110 не 75 не 75 сом 1010 Kaç yağ gidiyor set avtomalarda.